Инами видеода додари ма канали Муҳаммад ТВ Camry 6 бурдагиай қариб 2 сол мешава. Ҳамин одам мошинам додари мара додагӣ нестай. Чанд бор зангш задем, ирӯзпага гуфт ки дат кадамуда телефономона чор никадагиай. ватсапош менависем, ҷавоб намета, таҳои видеош да комментария мекунем, ҷавоб наметия, зангмон намезана. Акай Муҳаммад ТВ ҳаққи мардума бугардон буте. хеле ноҳурматӣ накӯ, инсоф кӯ, пули мардака бугардон мошинша буте. ӯ бечора 2 сол дар Россия ҷон канда, ай ту билет харидай Camry 6 буромадагиай, ба умед пули мардака бугардон буте. ӯ чанд бор додарма занг задагӣ, угражат кадагиай ки дар куҷое бошӣ, ман мерам тура ихелӣ мекунам, угражат кадагиай гудака. Camry 6 ака, Camry 6 рақами 6. як бозии мастона дошт, 7 дона Camry 6 буд, ҳар як Camryша рақам мондагӣ буд. бозӣ қариб 2 сол шид гузаштанша ака. ваъда када буд ки баъди ҳами 10-15 рӯз метиҳ мошинотона. ин ай байн 2 сол гузашт, надод. ӯ бачаҳора пулои Camryра ваъда кард, 130,000, 120,000 пулои Camryои 6 дод, мора надод. ирӯзпага кард. додарам гуфт ки Camryра бутема, да пулу дар кор неста, ман мошин бурдагӣ, ман мошина бутема, ман мошина мегирам, ҳай мекунам, мерам Тоҷикистон. надод ака. Camry 6. Салом алейкум. Салом алейкум. Сози нази амаки. Рамади аҷои соз бед интернет систем барода. Сози тинҷи билет доштаемо? гап нест. айгиҷо мешавад? як ҷо бе, як ҷои рӯшанӣ дар бест бинема тушрӯ бародар азиз. зинда бошум. камерата гиром кун. анам хебе як ҷо рӯшанӣ дар бест хушӯ бинемад. айгиҷо мешавад?